Партия наводи вагон 2009. Вагон чу вагон буд аст ин 2009 хай. Сарди 126 чунки мумкин асаби 2009 дектар сар додагӣ он бо шояд вагон бошад. Хай ба ҳар ҳол чики хондосе ҳони мегӯем 126 ина 120,000 се. Боз савдо мешавад. Рафтем салон ба. Намудои обшивки тарафиш фиол, намудои сидене, намудои салон, спалкаш ҳаст, потолок тоза. Потолок тоза, намудои руль, мана намудои руль. Пробег 311,000 та нишон додааст. Анҷа приборо обогрев, подогрев, кондитсионер ҳаст. Мана руль, вай скорост механик 5 таи. Так 2009 намудои белка, балонош кидете 180%. Так, яшикчи барои савчасмонакаст, балонои пушт протекторош тозатар нисбат ба пеш. Так, оцинковкаш яку қатшудагиҳош ҳаст, ба хиёлам худи навбоин. Худи навбоин, як-ду нуқта ва зершудагиҳош ҳаст. Шояд хай оцинковкашам нав бошад. Намудои обшивки тарафи пассажирка тоза, торпедаҳошам тоза. Хай ин сидениям вай будааст ман. Аминҷа шуку кобрача боин кобраги мор боин изи ва яшай балон, изи балон ҳай. Сони мана инҷандиам ҳай, мана он туш ки худаш маълум. Спалкашам ҳай гуфтима. Хай ҳозир ба ё маълумот такрор мекунем. Так, вагон 2009 сиарди 126 120,000 боз савдо мешавад. Маълумоти пора дар сомони кифоя.tj